озода қодир ва бо ҳунари бофандагӣ иштирокчии даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявии фестивали ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони ҳунар беҳтар аз зар бувад дар ноҳияи восе мебошад. Ба ин озмун ӯ ин намунаҳо аз корҳои дастиашро овардааст. бофтаҳои ӯ рангаву зебо ва дар бозор талабгорони зиёд доранд. озода мегӯянд ки бофандагӣ шуғли писандидааш буда ин ҳунар ба ӯ аз модар мерос мондааст. ман ҳамин ҳунарҳои бофандагиро нақшдозиро худ кардагем. шуғли асосии ман ҳамин бофандагиай. шуғла бисёр нақс мебинам. зиёда аз 30 чил шогирд тайёр кардагием. зиндагида ёрдам мекунад? зиндагида ёрдам мекард. ҳова ба манфиати худам бисёр ёрдам мекунад. бофандагӣ яке аз ҳунарҳои мардумӣ буда. барои омӯзиши он аз ҷониби шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи восе курсҳои махсус ташкил ва баромонда шудааст. дар даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявии ҳунар беҳтар аз зар бувад ки аз ҷониби шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи восе баргузор гардид, дар қатори беҳтарин ҳунармандон наврасон ҳам шомил буданд. мо доимо дар маркази таҳсилоти иловагӣ ҳунарҳои кандакории чӯб ва ҳунарҳое ки доимо аҷдодони мо ба ин сару кор доштанд ҳамёро меомӯзем. мо ҳамчун роҳбари маҳфили кандакории чӯби маркази таҳсилоти иловагӣ доимо кӯшиш ба сай медиҳем ки хонандагонро дар роҳияи ватандӯстӣ ва аз сири ҳунари кандакорӣ воқиф шудан доимо меомӯзонем ва худи хонандагон дар солҳои охир бахшида ба ҳунарҳои мардумӣ шавқу ҳавасу рағбати худро нишон медиҳанд ва ба ибтикори пешвои миллат ҷаноби волӣ ин солҳои рушди деҳот ки ба амал омада истодааст дар тарбияи ватандӯстӣ ва аз фарҳанги пурғановати халқамон бохабар шудан бисёр ҳам ҳиссаи баланд медиҳад. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки хонандагон доимо ба ҳунарҳои миллӣ шавқу рағбат зиёд карда дар оянда соҳиби касбу коре шаванд ки обрӯи халқи миллати моро боло бардоранд. даври ноҳиявӣ озмуни ҳунар беҳтар аз зар бувад дар ноҳияи восе аз ҷониби комиссияи озмун баҳогузорӣ гардид. чорабинии мазкур дар қасри фарҳанги ноҳия ҷамъбаст гардида беҳтаринҳо бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сарфароз гардонида шуданд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии навид.